ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хонаҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан агар шумодан бошад, марҳамат шумо метавонед ки сурат маълумот шавад дар рақамҳои ватсапи экраномада рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навор чӣ хона, чӣ замин, чӣ квартира рӯй кардан мо қабул кардем ва шумо номбар мекунем. Баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, якум эълони мо аст устои фасад аст, ки устои фасад ба ҳама ҷо мераванд дӯстони азиз, яъне коршона профессионалӣ буд мекунад. Устои фасад дорем, номероша мемонем. Ва астай хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, хонаҳои вариантҳои бисёр аз Душанбе дар имзо видео. Хонаҳои фурӯшӣ аст аз шаҳри Турсунзода, шаҳри Бухта, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, территорияи ноҳияи Восед, ноҳияи Рудакӣ, территорияи ноҳияи Хуросон, ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ, территорияи ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар тарафҳо ҳастанд, ки бо нархҳои арзон ва қабул кардем ва пешкаштон мекунем. Ва якхонага, духонага аст аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, шаҳри Бухта ва дигар тарафҳо квартира ҳаст ва ҳавлиҳои арзон ҳаст аз 40-45. Курси имзо 117 сомон 40 дирҳам наворасад мегӯям. Марҳамат, рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз территорияи Россия ба Тоҷикистон бо равон кунанд ва намедонанд ба кадом компания муроҷиат кунанд, ба шумо тавсия метаҳем грузоперевозка Акаи Нозима. Акаи Нозим уже таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд, ки борои шуморо аз территорияи Россия қабул карда ба самти Тоҷикистон мебаранд. ҳар чори ҳамин рақамҳошро кор мекунад. ҳар чори дӯстони азиз, ватсап ва рақамҳои Тоҷикистоншам ҳастанд. агар бори шумо 800 кило боло бошад, худашон омада аяму ҷои зистон бори шуморо қабул карда ба Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Бохтар, Калхозобод, Кӯлоб, дӯстони азиз, Қумсангир, Московский, Шаҳри Нав, Регар, ҳамин тарафҳо оварда мерасонанд. обшим ба бисёр шаҳри ноҳияи Тоҷикистон оварда мерасонанд. агар шумо дар ягон адреси ки ягон ноҳия ки бошад ки мо нагуфта бошем, бо шумо занг занед, ай худашон пурсед. шумо метавонед ки бо айноми канали мо гап занед, мумкин бо ба шумо ягон дастгирӣ мекунанд. компания боварӣ, компания Акаи Нозим. марҳамат дӯстони азиз, занг зада бо ҳамаша аниқ карда ва пурра карда аз рақамҳошон гирен. марҳамат. Мегзарем ба аввали эълони имрӯза. дӯстони азиз, якум эълони мо имрӯза аст, ки устои фасад аст, ки ба шумо тавсия метиҳем. устои фасад аст, ки ҳамаи намуд асбоб ва аппаратурашро худашон дӯстони азиз доранд. агар ба ҳамаи гӯшаҳои Тоҷикистон омада кортона буд мекунад, фақат ки агар ки маслиҳаташ туғри гирад, ҷои хобша агар шумо тиен, мақсад омада кортона буд мекунад. устои фасад ва травити ва дигар бисёр корро мекунад. метавонед ки бо маълумотҳои пурраша гиред. таҷрибаи корӣ дорам. бо дӯстонат команда мисол қадичон одам дорам дӯстони азиз. мисол ки шумо чанд нафаре ки дар кор бошад. устои фасад, таҷрибаи корӣ кардӣ ва ҳамаи намуд асбобша дӯстони азиз дорад. чизе ки дар навор дидем, ҳамин корҳои ҳамин устора худшонае. дӯстони азиз, нархаш бо маслиҳат мешавад. шумо ки занг мезанед, ай рӯи квадраташ, ай рӯи чишай қадичон маслиҳат мекунед. фақат агар ай шумо равотон дур боша, хай ҷои хобша маслиҳат мекунед, омада мақсад ки хонатона фасон карда меравам. дута рақамҳои дастӣ, якумаш рақамҳои дастии 0333 кор мекунад, дуюмаш рақамҳои ватсап. инашта дӯстони ватсапи холӣ дорам. оидияи дӯстони азиз, корашон ягон маълумото хоҳед, ягон саволои иловагӣ, марҳамат занг занед. ҳамаи намуд аппарат ва асбобошо дӯстона дорад. устои фасад ва травитин бисёр корро ҳамин хел мекунад. марҳамат, дигар маълумотошро гиред ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. дӯстони азиз, дуюм хонаи фурӯшӣ аст, ки срочнай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт. дӯстони азиз, дар ноҳияи Сино, маҳаллаи Зафар. хоб айрои калон мегӯяд, тақрибан мегӯяд 1200 сантиметр мегӯяд боло. хоб 4 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 3 хонаи калон кардагӣ ҳастанд, ки 3 дар хонаи 6 ба 3, якта веранти калон, як кухни, як ҳоҷатхона, якта ҳамоми беруна ва дурона обсиёдшон мегӯяд доимия. дӯстони азиз, гирди хона маҳкам бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ ва ремонтҳои замонавӣ. дӯстони азиз, инчунин ҳуҷҷатҳои хона ҳастанд, техпаспорт ҳама чӣ дорад. дастроshна фурӯшад, обсиёд мегӯяд доимӣ ҳастанд. наздикида масҷид пасҷид, ин мисол магазинам хел чизи лозимӣ ҳаст. бо хайхтормаша пурсида мегиред. нархи хонара 890 000 сомон мондиянд соҳибшон, боз мақсад ки муомила доштаед. 890 000 сомон бо муомила дорад. рақамҳои дастӣ ва рақамҳои ватсапшо шахсоне ки мехаред, маълумоти бештарша гиред. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар Ҷалолиддини Балхи. дӯстони азиз, тарафи деҳаи Чорбоғ, яъне ки Чапаев. дӯстони азиз, бо хай ҳамаша худтон аниқ карда мегӯяд, яъне ки
аз роҳи Калхозобод Қурғонтепа 700 метр мегӯяд, дар роҳе ки аз шоҳроҳи Калхозобод Қурғонтепа 700 метр дурусти тарафи чапаи фида бухай ҳамаша хутон аниқ када мегирем. дӯстони азиз, 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагӣ ҳастае ки бо ремонтҳои замонавӣ. 3 дар хона, калидор, ошхона, баня, кухни, дӯстони азиз ҳама чӣ дорад. дӯстони азиз, оби гарму хунуканаки термис дорад. дӯстони азиз, хона мақсад ки обуш бировардагӣ ҳаста, айрои калон овардагӣ ҳаста. мактаб, масҷид, панҷвақта, дӯстони азиз, медпунк, магазин ҳамаша мега дар наздикиш ҳастае. ай бу дигар ҷӯшта ки нафаҳмидед, як занги телефонӣ кунем ба шумо фаҳмонда метиҳам. нархи хона ҳамагӣ 400 000 сомона ҳастае, бу муомила дорад. ин тарафи мақсад ки роҳи Калхозободи Қурғон мешавад, тарафи чапаев кадомсаш бо медорад. бу дӯстони азиз, худтон аниқ када мегирин. рақамҳои тисели ҳисоб шуда ва рақамҳои ватсап шуда шахсоне ки мехарем барома занг занем, бештари маълумоти пурраша аз рақамҳо гирем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон. сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ. хоб деҳаи Шайнак, Айгипразем мега дӯстони азиз, бозори деҳқон 5 километр мега ба тарафи хонара. хоб мактаб ҳамачи дар наздикис ҳастае. дӯстони азиз, 1.7 сотиқ замин масоҳат дорад ки қариб ки 2 сотиқ мешавад. 1.7 сотиқ замин ҳастае ва 4 дар хона кардагӣ. дӯстони азиз, 4 дар хона ҳастае бо калидори ошхонаву баняу кухнӣ ва бо ремонтҳои замонавӣ дӯстони азиз таъминае. хоб як чиз дигар дӯстони азиз, алишам мешавад ба квартирае ки дар духонагаи аз тарафҳои 82, 103, 104, 101, 102 бошад мегӯяд. ҳамин хел вариант мешавад то дуюм этажа бошад дӯстони азиз. ҳамин хел маълумот. хоб дӯстони азиз, хеле хонаҳо дидем чӣ хел хонаҳои фасон ҳастае. илтимос мега фақат харидори кан каред. нархи хона 540 000 сомонӣ ҳастае, бо муомила дорад. кадоме ки мехара илтимос фақат харидор мега занг зан барома дига маълумотша гирем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, саршавии роҳи Гулбута, дар наздикии бозори Корвон. ба бозори Корвон мегӯяд 5 км мегӯяд роҳ. дӯстони азиз, бо худтон як мақсад пурсида мегирен. дӯстони азиз, якхонага квартира ки духонагаш кардагиам мегӯяд соҳибшон бо хай ҳамаи маълумоту пурра тариқи телефон. якхонага квартира духонага кардагӣ дар якум ошина 36 квадрати метрае. боб свет таъмин аз ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва ремонтҳои нав кардагӣ дӯстони бо ҳама чизи чорааш фурӯхта мешавад. бо хай маълумоти пурратар аз рақамҳои поёнбуда. нархи квартира 360 000 сомонӣ ҳастае, бо ягон сум муомила мешавад. рақамҳои мегафони ҳисобшуда ва рақамҳои ватсап шумодагӣ ҳастае. шахсоне ки мехарем марама занг занем. ва одамое ки ҳамхали квартираҳои фурӯшӣ дорем, хонаҳои фурӯшӣ дорем, ҳавлиҳои фурӯшӣ, замини фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, ягон техникаву компания, ягон маҳсулот, ягон чизи дигар бошад барои фурӯшӣ, дар рақамҳои ватсапи болобуда роӣ кунем, мо рекламада мемонем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, дар ҷамоати Теи Туйчев, дӯстони деҳоти Хоҷа Нашкирон. ҳамин хел бо хайхтон аниқ када мегирен. 10 сотиқ замин масоҳат дорад ки 8 дар хона дорад дӯстони азиз. мақсад 4 дар хона дар боло, 4 дар хона мегӯяд дар поён кардагӣ ҳастае, 4 дар хонаш мегӯяд ремонт кардагӣ дӯстони азиз. хоб ҳуҷҷатҳош мегӯяд 100% ҳастае, обсветам дорад дӯстони азиз ва нархаш ҳамагӣ 260 000 сомонӣ. бо хай дигароша хутон майда ремонт мекунад. ҳамин хел обшим 8 дар хона соҳибшон нависян, мақсад ки подвалашкати. хоб дӯстони нархи хона 260 гуфтем, бо муомила дошта шахсоне ки мехарем марама дига маълумоти пурраша аз рақамҳошон гирем. ва одамое ки дӯстони азиз, агар дар навори мо хонаи маъқуле ки наёфта бошен, нависед ки дар комментаре аз куҷо ба шумо хонаи заминӣ, хонаи коттедж, квартира чизе ки дар ко бошад нависед, мо пешкашто мегӯем. фақат шумода хоҳиш ки лайкҳои бепула дӯстони лайкҳоро занед ва навори моро силкаша дар рафиқотон падилчаш кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае дӯстон. сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, Гипразем. ин ҳамин квартира ҳамин дом бо хайхтон маълумоти бехтарша мегирем. духонага квартира ҳастае ки дар дуюм ошина қарор дорад, 50 квадрати метрае. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни гарнитур, об светш ҳастае. хай ремонтша ремонти нормални соз дар навор хела хуб метавонад бо ҳамаша рафта аз пеш бинем. нархи квартира 365 000 сомонӣ. ҳамаи маълумотои бештар аз рақамҳои поёнбуда дӯстони азиз. нархи квартира 365 000 сомонӣ ҳастае, бо мақсад ки хати хичон гап мезанем. оиди квартира дӯстони азиз маълумотои бештар гирем, рақамҳои поёнбуда ҳастае, занг занед. фақат суми холия мега алиш балиш намеша, фақат илтимос кан кардан харидор мега занг занад. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи Восе,
дар кӯчаи А ҷомӣ дӯстони азиз ҳамин хел соҳибшон нависанд. адрес мегӯяд райони Восе кӯчаи А ҷомӣ. дӯстони азиз 7 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагӣ ҳастае ки 3 дар хона аст дӯстони азиз ва асосан 6 сотиқи ровна замина мега соҳибшон. хай 7 нависанд бо 6 нависанд дӯстони нафаҳмидем бо хехтон аниқада мегирем. опсион мега ҳаста хонаи мо мега дӯстони азиз 3 дар хонае. адрес райони Восе кӯчаи А ҷомӣ дӯстони азиз срочно фурӯшӣ. нархи хона 265 000 сомонӣ аст бо муомила мешавад. дӯстони азиз хай хона мақсад хеле воима нест, хонаҳои хеле бараку кардагӣ аст, хай сода барои зиндагӣ бо ҷои хонакунӣ дорад. оиди хона ягон маълумот хона ягон саволо иловагӣ дар рақамҳои мегафони поёнбарда занг занед, маълумоти пурраша гиред. ростигам маълумотош хеле кам аст, боқӣ мондаша худтон занг зада пурсед. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтеппа, дар 14 микрорайон. дӯстони азиз, кадом дом кадом ҷоша бо аниқада мегиред. хоб духонага квартира астае ки дар 4 мошина қарор дорад, 50 квадрати метре. ремонт мега замонави дӯстони азиз, садик мактаб дар пеши хона. хоб роҳи калон, вокзал, бозорам дур нест. дӯстони азиз, хай марказ мисол мехӯрад. нархи квартира 399 000 сомон аст. боз муомила ва савдо дошта. нархи ин квартира ки мо ози эълон кардесем 399 000 сомон муомила савдош дар назди квартира. ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ, марамаш шумо занг занед, маълумоти пурраша аз соҳибашон гиред. дӯстони азиз, хоҳиш ки лайк казед, навора то охираш тамошош кунед. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳда. дӯстони азиз, баъди чорраҳаи ҷавпаяда мегӯянд, хибадаи чорраҳаи ҷавпаяда мегӯяд, қарор дошта бо хехтон аниқада мегирен. дӯстон азиз, духонага квартира астае ки дар дуюм мошина қарор дорад, 47 квадрати метре. бо ремонтҳои замона дӯстон азиз таъмин астае. хоб якум этаж мегӯяд магазин дӯстон азиз нестае, якум этажам хона будае ва дуюм этажам мақсад ки квартира будае. ҳамин хел хоб доми мегӯяд нав дӯстони азиз, мактаб садик дар назди бино мегӯяд астае. теплипол дӯстон азиз дорад мегӯяд, кондитсионер дорад дӯстон азиз, об сӯташ барқ ҳамаш доимӣ. нархи квартира 382 000 сомон аст, боз муомила дорад. марҳамат, дигар маълумоти пурра аниқша аз рақамашон гиред. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ. дӯстони азиз, дар нефтнӣ гуфтагӣ аст, шоҳроҳи Ваҳда, Душанбе. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 хона кардагӣ аст ки бо ҳамомаш, бо подвал ва свет мега дӯстони азиз, обсӯчам пастяна иҷода ва хона бо ғишти пухта, хона коробка. хонара ҳамаша рехтагӣ борош пушодагӣ аст, фақат шикатори монтажи нем хеле дар тиреза мондагӣ, як орош кардагӣ. срочно фурӯшӣ. нархи ҳамин ҳавлӣ 254 000 сомон аст, боз муомила дорад. ина ки махкотон ки бошад аз даро ғишти пухта, аз зерин блок аст. марҳамат, дигар маълумотша гиред. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар доми Юсуф Плаза. дӯстон аз духонага квартира астае ки дар 5 мошина қарор дорад, 46 квадрати метре. бо ремонтош кардагӣ дӯстони азиз, мақсад ки ҷои зурда мега доми Юсуф Плаза, шаҳри Ҳисор. хай квартира бо ҳама шароитҳои зиндагӣ, ремонтош замонави дӯстони азиз, ҳамаш хайтей. нархи квартира 460 000 сомонӣ аст, боз муомила ва савдо дорад. ина ки шумо дар ки маҳқул ки бошед, марҳамат занг занед, маълумоти пурраша гиред. касоне ки ҳамхали квартираҳои фурӯш доред, хонаҳои фурӯшӣ, ҳавлии фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, ягон техникаи компания, дар рақамҳои болобудаи 25 000 мо реклама фурӯшта мегзорем. мегзарем ба 13 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон. дӯстони азиз, дар деҳаи Парсезд гуфтагӣ аст, соҳиб деҳаи Парсезд, ҳамин хел дӯстони азиз, обшини Хӯросон набудае. хоб 8 сотиқ замин масоҳат дорад дӯстони азиз ки 3 хонаи барак кардагӣ аст. 3 хонаву якта калида дӯстони азиз ва кӯли об ва ошхонаву дигар чизоам доштаем. дӯстони азиз, срочно фурӯшӣ аст. нархаш 150 000 сомон аст, боз муомила ва савдо доштаем. рости гап, хонара хеле маълумотош кам аст, барои ҳамин кадом то ки мехарем бо рақамошон мондагӣ аст. занг занед, ҳамаша аниқада гиред аз рақамҳои поёнда. марамат. мегзарем ба 14 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пушти бозори Балх. дӯстони азиз, бо маълумоти бештараша мегирем. дӯстони азиз, 1 сотиқ замин масоҳат доштае ки 4 хона кардагӣ аст. 4 дархонаву 2 ҳамом, 2 ҳоҷатхонаву 1 кухнию, 1 магазини хӯрока дорад. дӯстони азиз, бо ремонтшон, ремонтҳои нағза. дастрочна фурӯшӣ. нархи хона 550 000 сомон аст, боз муомила савдо дорад.
рости гап дӯстони азиз хай маълумоти хона бисёр аст бо хай кадомто ки мехоҳед агар фаҳмидам дар рақамҳои поёмдашон занг зад иқа шароит дошта иқа мисол чизе чора ва бо темболе ки магазини маҳоза барои савдо кардаам. дӯстони азиз рақамҳо шумо дага аст саволои агар иловагӣ дошта бошед аз рақамҳои поёмда занг зад маълумоти пурраша худтон гиред. мегзарем ба 15 ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар ноҳияи восе дӯстони азиз дар ҷамоати Хе Раҷабов деҳаи Пахтакор назди мактаб. дӯстони азиз 4.5 сотиқ замин маҳсулат дорад ки як дар хона кардагӣ аст ки времинкай болошона пӯшондай ва сирошона фурӯшида нархаш мегӯяд ҳамагӣ 38,000 сомонӣ. манзили истиқоматият дӯстони азиз ҳамаш ҳастад нодники нокпуррай дар ҷамоати Хе Раҷабов деҳаи Пахтакор ноҳияи восе назди мактаб. об дӯстони азиз наздикай барқ дар наздикиш ҳаст ҳуҷҷат дорад нархаш 38,000 сомона аст муомила доштае. шахсоне ки мехаред агар маълумоти иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин ҳавлича фаҳмидам дар рақамҳои поёмдашон занг занед ва касоне ки ҳамхали ҳавлии хона замин квартира доранд барои фурӯхтан барои реклама кардан мо рекламада дар ютуб инстаграм тикток телеграм фейсбук мегзорем дар васфи болода роё кунед. ин буд навори имзои мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо дӯстон азиз.